салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломати хубай пеш стора омадагим. Духтарако боз бори новинкои фасон овардагиай барои шумо. Марҳамат, биёин бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Двойкоша бинен тамошобино. Чихе двойкои хушру бори навай ҳозик шудан ай пачка, камакак ҷинҷаи аҳамият натсен. Мана паплинаки бел мандоя, я? Нархиш чандай? 250-230 сомон да метян. Мана двойкаяй, беҳад фасон двойка. Чанда расветка дора. Паплинакша шута мепушен духтаро бароҳати фасонай. Мана бел мандо. Биёин бо айпеш расветкоҳоша хичона ҳамаша ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Баъд бо новинка иҷа бисёрай ҳози ҳамаша нишон метиҳем. Барои ит ҳози аксияҳоям дора, ҳамаша мефаҳмонем. Ина летний вариант азанаи платё. Аз ино бисёр пурсидагӣ будан. Марҳамат, нархшон 250-230 сомон да метияси дора. Мана бине чихе расветкои фасон дора. ҳатман омада ҷои ситораро хабар гирен тамошобино. Ана михе киртои фасона дарёфт мекунен. Ана бине чихе киртачои хушру дора. Аҷоибот фасон расветкои хушру саб букакай материалаш дар тобистон ба ҳазур мепушен. Ана духтаро модели дигараш новинка бори бишкека. Мана паплини хушру 46-52 ҳаст размер. Ина духтаро 230 сомон 220 метян. Мана расветкои ям беҳтарин расветкояй. Ина расветкоша бинен бори тоза. Мана качествои беҳтарин. ҳатман омада тамошо карда интихоб кунен. Мана расветкоша бинен охи хушрувай. Паплинша шута мепушен, ҳечи намешава. Башка тамошобино касе рубашкара нағз мебина. Ҳози то охири навора тамошо кунен. Дигар намудошам нишон метам. Ана ино чанд смай? Ин моделош 250 сомон. Дигар ангошам ҳаст. Мана паплинакай. Ҳози бо дигар фасоншам мебинен дар рафти наворгиримон. Диден ина кирпични, касе кирпичниро нағз мебина. Кирта рубашкоҳои беҳтарин. Айнаи платё ҳаст. И платёям хушрувай. Нархиш чандайра? 220-200 сомон да метян. Мана диден аз инам расветкои фасон дора. Ина расветкои хушру диден духтарако чихе фасонай расветкош. Аҷоибот расветкоҳои фасонак. Расветка бисёрай. Анаи спорт стил кирта омадай. Ай кардиганош буромадагӣ буд. Ҳози киртаошам буромадай. Чанд сомай нархиш? 220 сомон. 220 сомон. Мана сиёҳуш ҳастай. Ана ипеко чи? Ипекотон. Бинен духтаро ҳамқа хушручай кирта. Мана марҳамат сиёҳшам ҳастай. 220 сомон да метян. Ино қимат будан. Ина ҳози аксия кардагиян 220 сомон. Ана баъдан бо и киртора мепурсидан бисёриё. 220 сомон. Аз и киртоям омадагиай. Халадокай материалош сабукак. ҳатман омада айпеш бо дида харидорӣ кунен. Ана инамуд ҳастай. Ишам амхе 220 сомон. Ишам 220 сомон. Мана 200 сомон да бо метян. Ана ба тигро кардиганои тигр. Ина 350 сомон аст. 300 сомон. 280 сомон дая метян. Ази бо расветка дора. Дига гилш ҳаст. Мана и гилша бинен. Ишам фасона. И 180 сомон. Беҳтарин нарх. ҳатман омада айпеш бинен. Ана кирташ хушрувай. Тамом шуда буд. Бисёриё омадан наёфтан. Биёин духтарако овард бо. Алакай камуш монда. Овардак бори навам алакай гирифтан. 250 сомон. Мана 250 сомон. Паплини ғав сакакай турецкия. Ана баъд бо чи ҳастай? Шифон помбахт. Шифон помбахтора нишон метиҳем. Ина духтаро 380 сомон. Шифон помбахтора метонен айҷои стора харидорӣ кунен. Ина расветкоша бинен чихе расветкои хушру дора. И бирӯзовияй айпешам қафасонакай ки рангаш. Ана 380 сомон. Ана баъд бо тигрш ҳастай. Тигрови касе мехоҳад
марамад ина тигровишам ҳастай патклат дора. Биёен ай пеш бо кирташа дида интихоб кунен. Ана киртае ки хичон пӯшидагиянд духтаро мана ҳозир бисёриҳо мепурсанд ҳастай 250 сомон сабука ки хушрӯвай ина каддо меша ки мегирен 250 сомон стандарт ай размераш. Мана ана баъдан бо ҳастай дига моделҳои киртоҳо ҳозир нишон метем. Тамошо карда интихоб кунен. Киртарубашкаоша бинен духтаро чихе хушрӯвай. Бори бишкекаяям киртарубашка бори оригинал марҳамат. Чанд та расветка дора? Расветкаи яркий фасон нахчам пӯшидагиай паплинакай духтаро. Нархаш чандай? 220 сомон. Марҳамат касе ки хоҳишмандай биёен пеши стора амхе боракои хушрӯра ҷидо карда шумода овардагиай. Мана 220 сомона амхе вариантои тобистона. Ана ёш бо дига хелай фасонош. Нархаш 220 ай? Нархаш 220 ай. Мана дида иям амхе киртарубашкаяй. ҳатман омада бо худтон тамошо кунен бинен ҷоша. боварӣ дорам ки ма хултон мешава. Ана ин модело ҳаста. иё чандан? 220 сомон ана кирто ҳаст. иём киртои фасон. Марҳамат касе ки киртагирай пеши стора биёен чанд намуд киртои хушрӯ барои шумо овардагиай. баъд нархошона арзон кардагиай. Мана то 60 аз ин размер ҳастай ба ҳазур меёбен. Ана баъд ин моделам нишон тиен. ана ин моделам новинка. Боз духтаро модели новинкаи дигаришонам бо нишон метем. иша бинен. иш чандай? 230 сомон паплинаш белмандо расветкои фасон дора. Мана касе дар корай биёен бо бинен хутон. сиёшам хушрӯвай, сафедшам хушрӯвай. хулоса ҳама рангош фасонакай барои шумо. иша бинен бо. дар ҳақиқат ҳамаш хушрӯ духтаро. ана ино 250 сомон ипека на 250 сомон ипеко духтаро ҳозир арзон кардагиан. мана бинен чихе фасон. мана аҷоибот киртаакои хушрӯ дар ҷои стора. расветкои беҳтарин дора. мана хоҳен аз ин расветкаҳо интихоб кунен. ба духтаро ира бинен чихе хушрӯ. анамино ҳамаш бори новинка аҷоибот фасон барои шумо овардагиан. чанд та расветка дора на? паплинаки билмандояй. мана размеро ҳастай, расветкаҳо ҳастай. беҳтарин вариант. мана идона духтарако биёен пеши стора харидорӣ кунен. нархаш чандай? 280 сомон духтарако. марамат касе дар корай биёен ин расветкаоша бинен. чиқа расветкаи фасон дора. сангошам мустаҳкамакай. мана сангошам духтаро мустаҳкамай духтаро. мана биёен бо худтон ай пеш бинен. аз ин сиёҳам дора тамошо бино. касоне ки ранги сиёҳша мехоҳанд ин модел сиёҳшам ҳаст. ана и двойко фасонан. ай двойко мепурсидан. нигоҳ кунен абаяву кирта то 58 туғри мегирифтай баъзбе. ина бинен расветкои фасонак. нархаш чандай? 250 сомон. ҳамаша барои ид арзон кардагиай стора. биёен духтаро пушаймон намешен. беҳтарин киртаҳо бо нархҳои дастрас. ана як модели новинкаи дига. ана киртаяй киртаи фасон аз ин расветка бисёрай. 220 сомон. мана нигоҳ кунед болора бинед чиқа расветкаи хушрӯ дора. на аҷоиб расветкаи фасон ҳаст. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. иҷада тамошо бино распродажаям дорад. ина распродажаи фасон дора. распродажаош ҳами ай чанд сум сар мешавад? аз 50 сомон сар мешавад распродажа дар ҷои стора духтаро. марамат хоҳен биёен бо нархҳои арзон бо нархҳои дастрас либосҳоро харидорӣ кунен. мана мин ҳамаша распродажа кардагиай стора. як бори дигар такрор мекунем. бозори корвон тарафи кило бозор духтарако. мана бинен 8 дарвоза 2 қатор ҷои ситора.